5 нафар устудони донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон дар моҳи май ба беморхона бистарӣ шуданд, аммо сабабҳои бемории онҳо дақиқ нагардидааст. Дар ин бора Дилафрӯз Саидӣ, директори донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ зимни нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Ном бурда афзуд ки ҳолати фавқ низ ба қайд гирифта нашудааст. Яке аз омилҳои ба вируси COVID-19 гирифтор нашудани устудони донишгоҳро ба варзиш машғул будани онҳо вобаста намуд. Чанд нафар касал шуданд, танҳо моҳи май пешниҳод шуданд дар варақаи корношоям. Аз он 5 нафар бистарӣ шуданд устодон, лекин дар ваи сабук гуфта мешавад ва 5 нафари дигар дар хона табобат карданд. Коронавирус ё ки вай пневмония буд, ва фикрам ваи сабук гузашт, мо аниқ карда наметавонем ва дар варақаи корношоям ин маълумот наомадааст. Аммо пневмония ягон фавқ нест ва мо хеле хурсанд ҳастем ки мо пешгирии ҳолатҳои бо дар ҳақиқат корҳои фаҳмонди риоя кардани фосила ва дигарҳо ва ба ғайр аз ин худи коллективи донишкада ҳама варзишгар мебошанд. Мумкин инам таъсир кард. Як сола 2 маротиба дар худи донишкада гузаронида мешавад спартакиада байни устодон, байни факултет ва мисол моҳи дар вақти таътили зимистона байни устодони факултетҳо мусобиқа шуд, спартакиада шуд, давоми 1 ҳафта пурра иштирок карданд ва нисбатан устодони донишкада ҷавон ва варзиши хорошу спортивну форму доранд. Инам як сабаби асосӣ мебошад. Дилафрӯз Саидӣ афзуд ки устудони донишгоҳ аз санаи 2 май дарсҳоро бо истифода аз усулҳои фосилавӣ ба донишҷӯён гузаштанд. Ба гуфти директори ин донишкада, таҷрибаи гузаштани дарсҳои фосилавӣ мавҷуд буда, устудон имкон доранд дар ҳолати зарурӣ ба таври фосилавӣ ба донишҷӯён дарс гузаранд. имконияти техникии донишкада барои гузаронидани дарсҳои фосилавӣ мавҷуд буда, маводҳои таълимӣ зери назорати устудон қарор дорад. ҷорӣ мекунем ҳатман якчанд вариантҳои гуногун аст дар ҳолате ки пандемия шудан, такрорӣ ё ки нашудан, кадом ҳолат ба чӣ хел аз рӯи кадом сценарий мо дарс мегузарем. Ба ҳар ҳол мо омода шудастем барои пурра ба тариқи фосилавӣ гузаштан ва дарс додан. Баъд аз инҷа боз маҷлис мешавад бо сардорои шӯъбаҳо ва ваҳо вазифа гузошта мешавад ки барои ҷайди омода намудани аз тарафи маводҳои устодон, ин маводҳои дарсӣ гузаштан ба тариқи фосилавӣ дарс додан. Дилафрӯз Саидӣ гуфт ки дар давраи пандемияи COVID-19 маоши устудони донишкада ба пуррагӣ таъмин гардидааст. Ҳамчунин қайд кард ки ҳамасола то 30 нафар устудон барои табобати ройгон аз ҷониби Беиттифоқи касабии донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ ба осоишгоҳҳо равона карда мешаванд. Боз шароити хуби кориам таъсир мекунад барои он ки ба фикри ман инам як таъсири калон мерасонад ва мо кӯшиш мекунем ки аз моҳи 17 август агар дар сар шавад, боз ҳамон корҳои ба роҳ монда, мо бояд коллектив донишҷӯёнро дастгирӣ кунем, ҳама вақт ин сироятро пешгирӣ намоем. масъалаи хобгоҳи донишгоҳ низ аз ҷониби рӯзноманигорон мавриди муҳокима қарор гирифт. Гуфта шуд ки баҳри пешгирии бемории нави коронавирус қабул ба хобгоҳи донишкада чӣ гуна ба роҳ монда мешавад? Оё масофа дар ҳуҷраҳои истиқомате риоя мегардад ё не? Ба ин суол роҳбарияти донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон чунин посух дод. Дар хобгоҳ вобаста аз хонаҳо, ҳуҷраҳо ҳаст. Хонаҳо барои 6 нафар ҳаст, хонаҳо барои 4 нафар ва 2 нафар. ҳоло дар хобгоҳ агар то соли 2020 мо 450 нафар қабул карда метавонистем, ҳоло то 600 нафар ошёнаи якум пурра аз таъмир бароварда шуд. То 600 нафара мо кӯшиш мекунем ки бисёр аз меъёрам бошад. Агар масалан агар ҳуҷра 4 касе бошад, на зиёда аз 3 нафар ҷо кунем, вобаста аз хоҳиши донишҷӯён ва сабаби он ки хобгоҳ ҳозир шароиташ бениҳоят нақд шуда истодааст ва наздик ба худи факултет, миқдори хоҳишмандо бисёр ва мо бояд бо ҷои хоб таъмин намоем. Лекин аз талабот зиёд мо ба ҳуҷраҳо албатта ҷо намекунем, мо инҳои бояд риоя кунем.
ҷойи нишаст барои донишҷӯён дар донишкада 7000 адад буда интихоби довталабон низ дар ин давра ба маълумоти маркази миллии тестӣ зиёд гардидааст. соли 2020 донишкадаро аз рӯи 17 ихтисос 775 нафар донишҷӯёни шӯъбаи рӯзона ва фосилавӣ хатм намуданд. аз ин миқдор 121 нафар буҷетӣ ва 9 нафар квотаи презентиро ташкил медиҳанд. оид ба тақдири донишҷӯёни хориҷӣ ки дар донишгоҳ таҳсил доранд ва омилҳои асосии интихоби зиёди довталабон дар соли равон дар гузоришҳои минбаъда иттилоъ хоҳем дод. гузориши Саид Мухтори Саид, Анвар Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.